ҳафтаи гузашта замоне ки додрасҳо дастури Доналд Трамп барои маҳдуд кардани дарёфти шаҳрвандӣ ба кӯдакони зодаи Амрикоро муҳокима мекарданд, гурӯҳе ба нишони эътироз дар назди бинои додгоҳи олӣ ҷамъ омаданд. ин тасмим як тағйири азим дар бардошт аз қонуни асосии Амрико мешавад ва ба сарнавишти ҳазорон кӯдаке ки ҳар сол инҷо ба дунё меоянд таъсир мегузорад. додситони кулли Амрико Ҷон Сауер аз ин пешниҳоди маъмурият ҷонибдорӣ кард. این دستور محتوای قبلی طرح اصلاح بند 14 قانون اساسی را انعکاس می‌کند که پیشنهاد شهروندی را برای نوزادان غلامان کفالت می‌داد، نه به مهاجران غیرقانونی و مهمانان موقتی. ترامپ ماهی январ дар нахустин рӯзи кориаш чун президент қарореро имзо кард ки бар асоси он шаҳрвандии кӯдаконе ки дар Амрико зода шудаанд вале касе аз волидонашон шаҳрвандӣ ва ё грин-корт надоранд бояд бекор карда шавад. додрас Соня Сотомайер дар ҷараёни муҳокима гуфт бовар дорад ин тасмим мухолифи қарорҳои қаблии додгоҳи олӣ дар бораи шаҳрвандӣ аст. ҳатто агар мо аз ин гуна амалҳои ғайриқонунии ҳукумати иҷроия ҳарос дорем, дар ниҳоят Конгресс аст ки масъалаҳои шаҳрвандиро ҳал мекунад. вале агар мо ба чунин бовар бошем, чаро мо бояд иҷоза бидиҳем ки амалҳои ғайриқонунӣ нисбати нафарони бешуморе татбиқ шавад, мисли он ки қароре аз мардум барчида шудани силоҳ аз ҳар шаҳрванд иҷро шавад. дар банди 14 қонуни асосӣ гуфта мешавад ки тамоми шахсоне ки дар Амрико таваллуд шуданд ва ё ҳаққи шаҳрвандӣ гирифтаанд ва зери ҳимояти он қарор доранд шаҳрвандони Иёлоти Муттаҳида эътироф мешаванд. мухолифон бар инанд ки ин дастури Трамп банди мазкури қонунро нақс мекунад. با این ترتیب آنهایی پیدا می شوند که نه تنها از حق و امتیازات و افتخار امریکایی بودن محروم می شوند، بلکه می توانند عموماً بی شهروندی مانند. با این کودکان ما چیکار میکنیم؟ додрасҳо бештар ба дархости маъмурияти Трамп барои кам кардани қарорҳои бекоршуда аз сӯи додгоҳҳои федералӣ дар иёлатҳо аз ҷумла Вашингтонро ки дастури ӯро дар саросари кишвар масдуд карда буд таваҷҷӯҳ карданд. зоҳиран додрасҳои муҳофизакор дар додгоҳ барои маҳдуд кардани имконияти додрасҳои зинаҳои поёнӣ дар содир кардани қарор омода буданд, вале онҳо ҳам намехостанд бидуни таҳқиқи паҳлӯҳои ҳуқуқии амри Трамп тасмиме бигиранд. شما چی فکر میکنید؟ چطور ما باید به این مسئله رسیدگی کنیم؟ پس از 2 ساعتی بحث و بررسی‌ها معلوم نشد که دادگاه بالایی این مسئله را به چه شکل حل خواهد کرد. ҳайати додгоҳӣ дар ҳоли ҳозир аксаран аз муҳофизакорон аз ҷумла 3 додрасе иборат аст ки дар давраи аввали президентии Трамп аз сӯи ӯ таъин шуда буданд.